چیز رو هم یه یوتیوب نظر رو هم هر که رزق خشنی و بدرو بخواه البته تعلیف دارم جهان شو ایتنا بومیسه ولی بود نشده چیزا چی؟ چون؟ رفت کن؟ یه پیسپان شده Ассалому алейкум, ҳама каса добро пожаловат, хуш омаден. Салому алейкум, салом ба ҳамаи мардуми Тоҷикистон, хуш омаден бозам як бори дигар. Добро пожаловат ба олами кучкар Бэтмен и хеле айда мақсад ки 48 кас дромаде дута чи ай лайкават. Зинда бошен дӯстони азиз, ҳама каса сарбаланду хона обод бошен. Ва алейкум салом акай кучкар саломату сарбаланду хона обод бошен. Ассалому алейкум ва алейкум салом. Ҳама каса боз ҳам як бор дигар саломи хидмат ба ҳамаи шумо мерасонам дӯстони азиз. Сарбаланду хона обод бошен. Ҳеҷ вақт пеши ягон кас сари хам набошен. Айюбҷон Тошев ҳазор омад. Ака салому алейкум. Хела ждат кардам ки сози тенҷи радной мешавад. Аҳмад Айюбҷон ҳазор омад барои суперчат. Салом акай кучкар созе мешавад. Аҳмад салому алейкум. Салом акай кучкар Бэтмен ва алейкум салом. Салом ай Москва Сити. Хуш омаден дӯстони азиз. Ҳама каса сар баланду хона обод бошен. Зиндаву обод бошен. Чӣ гапу хабарҳое дар тарафҳои шумо бародаро ку Алиҷон брат якумаш ай хима эта зинда боши Ятимов. Ассалом бобои кучкар ва алейкум салом набераки азизам. Акай кучкар дар ӯ челленҷ пасуда шушти чӣ шид? То ҳозир шуштесем. Акай кучкар дар ӯ челленҷ. Салом алейкум сози хуби акай Алиҷон мешавад. Раҳмат салом хуби мешава. Кучкар ҳамин комментария хонди дуо кун брат ғарибова. Худованд ҳар як ғариба, ҳар як мардуми ғарибе ки дар ғарибиянд худованд нигаҳбонтон боша. Аллоҳ ёру мададгори ҳар яку яки шумо дӯстони азиз. Саломату сарбаланд худтон ҳамеша эҳтиёт кунед. Ҷавоби апаи Сабрина чӣ шид? Ҷавоби апаи Сабрина насиб боша, насиб. Кӯшиш кардастем ҳамирӯз занг задам, телефонаш киштагӣ буд барое ки дина буд парирӯз дар эфир гап задем ва фаҳмид телефонша полни киштаг. Ҷавоби апаи Сабрина. Салом алейкум сози брат чишка мешава. Раҳмат салом ҳама каса омин. Салом ҷавоби челленҷш. Ҷавоби челленҷ мешава бародаро. Фақат шумо ҳамин тоқат кардан дар корда, тоқат кардан дар кор мешава. Морам кӯшиш кардастем ки тезтарак ҳарчи тезтарак буброрем. Насиб боша мешава. Ҳамо гуфтагим зинда бошен. Ака созен тенҷен. Салом алай ғарибӣ бачаҳои Файзобод. Мардуми Файзобод хуш омаден. Айюбҷон Тошев ҳазор раҳмат ака. Финални суперчата биги. Зинда бошӣ фаромӯш накун радноёта. Гап нест Айюбҷон раҳмат барои суперчат. Салом ака бачакҳои Исор саломат бошен. Челленҷ кай мешава? Дӯстони азиз челленҷ мо кӯшиш кардастем ки челленҷа худтон медонем ки ихе намешава ки мақсад ки мо чӣ кунем. Ира фақат мо ждат мекунем як вақтера муайян ждат мекунем ки ма бояд дар як вақте биқапм ки ҳамун вақт ҷои муайян боша. Видеоҳои зур барор дам гирем ягонта ролики тарбиявӣ барор. Гап нест созен. Салом аз қазо чӣ? Акаҷон ҳукуматчӣ? Аз корхонаи ҳукумати кучкар саломат бошӣ. Гап нест. Ҷавоби вай бояд дар телефони тра қимат интизорем кучкар. Насиб. Акай кучкар Бэтмен салом алейкум бачаки левакан. Хуш омаден.
салом айноми бачаҳои рӯдакӣ Сабрина созаи шукронаи худо. Салом алейкум, номерои апаи Сабринаро додан метонем, не ки наметонем. Асмоа Ятимова. Оли худаш прамои эфир ки кадак ҳатман бипурсен Асмоаҷон метияту. Салом кучкар, як салом роӣ кун мардуми панҷда. Ассалом алейкум мардуми панҷ. Окей Google бошен. Зинда бошен. Ба фикрам зрения минусҳавои шудагӣ. Оҳо, ака худат медонӣ ку. Ҷавоби вай бояд телефони тира қиматшаш интизорем, гап нест. Ризоев ҷоми идгардакӣ рафти си халтача да пуштад. Мугам бора я челленж ништияк накардида мекунем ака қати мугам бо соз шиди шукронаи худо ҳама тенҷа саломат бошен. Салом алейкум айлевакан. Акай кучкар дар ҷои чойфурӯшӣ кор да намегирӣ? Мегирем. Салом ака ғарибӣ. Зинда бошен. Салом айноми бачаҳои Фархор. Хушомаден. Салом алейкум, хушомаден. Ҳама каса сарбаланду хонаобод бошен, ҳамеша бошен. Салом алейкум акай кучкар. Байни худату ва самандар чӣ шид? Амира бугу. Ира фақат ай худаш бипурс. Мугам бо кори соз накард, қабул нест. Айсари нав дар кор челленж. Гап нестем. Салом кучкар ака да имо ответ наметӣ. Имо надорумам. Имом да дига касай. Ака сози кучкар барои бачаҳои Питер я салом бирасон. Салом алейкум мардуми Питер. Салом кучкар брат. Валейкум салом. Хуби акай кучкар, як салом ба мардуми ҳамадонӣ расон. Ассалом алейкум мардуми ҳамадонӣ. Хушомаден. Ҳамаи чира шумо медонед. Салом акай кучкар, саломат бошӣ. Чорчашма тобат накард якаҷон, саломат бошӣ. Салом акай кучкар, саломат бошӣ. Братҷон илтимос номерота мегуфтӣ. Гап нест Маъруфҷон, охири эфирда мегем. Привет, салом алейкум, привет. Салом алейкум Алиҷон, сози хуби ака стоп 2 минут. Ваҳ, стоп 2 минут чихел мешавади. Салом айноми бачаҳои Гулхан Сити. Салом алейкум ҳама каса. Салом дӯстони азиз, саломату сарбаланду хона обод бошен. Ҳеҷ гоҳ дар пеши дӯсту душман сари хам набошен. Бошен. Салом Алиҷон, чӣ хели созӣ вақти челленҷи телефон ай киса бигирен. Хай ака и хелайда вақти стоп да ака мо кӯшиш мекунем ки ҳамин чизои чимона нарасем, мақсад ки зарармон набиёрад. Деки хай ака вақте ки зарар овард бояд морам як чиз бояд зарараш бирасонем. Барои ҳамин қадар бисёриҳо хоҳиш кардастанд ки бояд ма як стопи битим ки мақсад ки жёстки боша. Акай кучкар, я бародар ама Аскар да Питерай я саломаш бирасон. Акай Аскарҷон, салом айноми Фарух Гулов. Салом алейкум. Салом аз Темурмалик. Стоп ака я минут ха. Ина я минут. Стоп, ина я минут стоп давдем. Салом братан, лайк биқаб айноми бачаҳои Ҳисор. Мардуми Ҳисор хуш омаден. Фирӯз Хоҷаев, ай бар падарод раҳмат. Чо кади дар гиҷоите балозада. Мугам бо Насими дел тура ҳамин хел кидат карду. Насамам дел. Ассалому алейкум акай Алиҷон, сози хуби саломатиёт хубай кору боро тенҷай акаҷон номерота дар корай чӣ хел кунем. Саймуддин, ҳозир ман охири эфирда номерома мемонам, ҳатман алоқа кун. Акай кучкар, ман қатъи шумо ҳамкорӣ кардан мехоҳам. Шумо розӣ ҳастен? Мо ятара гирифтем, хеле ак ҳамкорӣ кардем ва хеле ак об рӯрам дидем. Аку ҳозираш да фақат дар гурӯҳ Антошка, Ҷоми, Сабрина, тамом дига ҳозир ҳеҷ кара мо гирифта наметонем, барое ки як бор мо шаташа хӯрдем, барои ҳамқа тӯба кардем ҳозираш да. Салом алейкум кучкар, стоп мугам бора карди, охираш чӣ шид? Охираш меган ку чоҳкан зери чоҳ.
салом айнои бачаҳои уялӣ хуш омадед. Салому алайкум аз шаҳри Новосибирск. Кучкар Бэтмен зинда бошӣ. Ака сарбаланд бошӣ, гап нест, бачаи оча зинда бошӣ. Салому алайкум. Салом айнои бачаҳои уялӣ. Салому алайкум бародар бачаҳои Тоҷикобод хуш омадед. Акаи кучкар Ачкиё Тенҷа раҳмат. Москва да там салом мегам. Саломат боша, отата салом гуфт Фирӯз. Саломат бошен. Ҳама каса саломат бошен. Салом. Салом акай кучка. Қайб айболои ачки чашма мехӯридме. Салом Алиҷон, як салом бачаҳои дар магазини Планета кор мекунам. Бачакои ки дар Планета, магазини Планета, яке дар шаҳри Москва кор мекунанд. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум бошен. Ассалому алайкум. Хитона эҳтиёт кунед дӯстони азиз. Бошен ҳамеша дар пеши падару модар бошен. Салом акай Алиҷон, ҳозир мушкили зиндагӣ ҳозир дидум. Давомша кай меброрен ака беҳтарин будай некин ҷавоб те ака. Насиб боша вай меброя. Раднои паго занг кадом соат занг занум. Апай Сабрина кати ду калима суҳбат кунум. Ака Аюбҷон, насиб боша зангт мезанем. Салом алайкум созен ҳамакаса. Хулиганка яқин чи кушиклар қушиклар эрта билан тураман нихони нешта рам эрта билан тураман нихони нешта bir qilimga igna bor, bir qilimga kashtalar nashta. Zinda бошен барои мардуми ӯзбекистониё ки бародарот омадан хоҳиш кардан ки як суруд бихонем, суруд бо забони ӯзбекӣ боша. Ина як кам тарак шад медонистум. Модарам ҳамира бисёр мехондак, ман амро ёд гирифта будам да. Ответ ин гап нестай, ман гирам. Гавне салом алайкум кичкар нағз дидаму пружинои чишмо дохи. Гавнес кадон телефон барои камера кардан созад. Барои камера кардан телефони Redmi Mi 9 ва Mi 10 холи фақат лайт хели чизо не, фақат Mi беҳтарина. Салом ай Абу-Даби одадани. Мугамура юбка пушон дар бозитон. Гавнес шери нари Гавнес Ятимов. Азор рамат ба ҳар яки шумо дӯстони азиз, ҳамеша сарбаланд бошен. Худованд ёру мададгори ҳар яки шумо боша ки ин қадар моро дастгирӣ мекунед ва ин қадар бо мо ҳастен ва ин қадар лайкотона дареғ намедорен. Худованд нигаҳбонтон боша. Мо кӯшиш мекунем ки челленж стоп беҳтарин шава. Барои ки ҳозиро саҳначо мепартоем, саҳначо уқа просмотр нагирифтесай, нисбати саҳначо яъне ки челленж бисёртар рафтесай. Ба ҳамин хотир мо кӯшиш мекунем ки челленҷа беҳтарин кунем. Кучкар Тоири ҷияни ман падар шидаем. Я табрик шукм браҷон. Тоирҷон бародари азиз, муборак шава фарзанди шумо. Худованд умраки дароз шумо битаву ва хизматгори падару модар шаванд, номбардори ватан бошанд. Ризоев салом ай 2 метр усон вода даҳани авача кучкар як бор нахандиди гимни Тоҷикистон чисто барои гимни Тоҷикистон гап нест. Аюбҷон паноҳи Аллоҳ раднои пагош дад мекунам звонокта гап нест. Акай Аюбҷон раҳмат барои суперчат. Зинда боши акай беҳтарин, зинда бошен. Зара салом алайкум дядя я Татаристан, дядя. Спасибо. Ҷиян чӣ мешид? Племен. Спасибо племен из Таҷикистана.
салом ай Москва кучкарбет мем ва алейкум салом ма ҳамур рабонӣ хуш омадед салом амшарӣ ва алейкум салом беҳтарин ака зинда бошӣ ман ай тоҷикистонам зинда бошен барои чӣ очки мемонӣ нагуфтӣ абрат ман фақат мегӯм барои чӣ очки мемонӣ инами очки бобогира барои чӣ мемонанд барои зрение барои ҳам қадар бародарои азиз бояд ира шумо ман нагӯм ира шумо худтон бояд бидонен барои чӣ барои амухи салом чи батошира бақаб ай Москва кошкати гап нест кучкар салом аз Абу-Даби ва алейкум қати устод мугам бо шӯхӣ накӣ гап нест Лайло медиа салом айсвара 02 зинда бошен Лайло медиа ҳамин Лайло медиа касе мешуса як қарсак бизана баҳри ҳамин Лайло медиа дар тамоми комментариҳои видео аст зинда бошӣ ака мушкили зиндагӣ дар чанд рӯз як серия меброяд аку мумкин ки ин охирон серияш буброяд дига ба хиёлам ки сезони дуюмаш дертарак сар мекунам салом алейкум ака сози хуби мешава раҳмат ҳусейн теҷе 1000 раҳмат барои суперчат салом айсвара 02 салом алейкум инам бо дар ҳамин ҷаран сар кардага инами Лайло медиа бовар кунед дар комментариҳои видеоҳомон дар комментариҳои видеоҳомон фақат ҳамин як гапай бо дар иҷарам як гапай зинда бошӣ чихе успеҳ мекунӣ дар тамоми каналҳо баромад мекунӣ мара нахонди ку ма хондесам ғариб теҷаке салом ай ҳаму аз номи рабонӣ зинда бошен кучкар ҳодиса созӣ воҳ дима ответаш жда дорем акай кучкар гап нест ответ мешава жёсткитар мешава салом алейкум ака ака чӣ хеле мешава раҳмат акай алиҷон ба пеш омин баҳодур алиҷон насиб боша ман бача ма хатматӯй мекунам моҳи густу гап нест акаҷон салом аймунки як чӣ пурсам пурс ака любой чӣ пурс радной наменависӣ намехонӣ лайка қаб лайка биги лайка бите лайка биги мухи салом алейкум ака кучкар айноми бачаҳои Нагорни ду сози ака меша раҳмат мардуми Нагорни ду хуш омаден салом Лайло ман амҷа ана Лайло ёфти на қати бахтиёр чақчақ кардам миги салом алейкум акаҷон маям Аҳмад 55 о брачка ту ганда кидат кадагию хай гап нест салом ай Данғара хуш омадем мардуми Данғара племен охи ҷиян ба урусӣ племен мешава кучкар суми мантура ки дод рост шуа гу ман худам додам ба худо қасам ман худам додам салом алиҷон имода ҷавоб наметӣ имо охи ман имора кор намефармонам ака кучкар кай челленж меброяд дӯстони азиз касе ки челленҷа интизорай касе ки челленҷа жёстки интизорай фақат лайк абмонем ма буфам ки ҳамин челленҷ на самом деле ждат доранд агар ки лайк набошад значит медонем ки челленҷа ҳеч кас ждат надора ва мо кӯшишамона мекунем ки челленҷа давом битем ба ҳамин хотир мехоҳем ки буфаҳмем ки чанд қадар мақсад лайк мегира ва мо буфаҳмем бормасан алиҷон имота ҷавоб те гап несам кучкар кай челленҷ меброя рӯ дар гур кучкар бетмен и стили навай кадом стили нав и стил неста и просто прическа салом алейкум аз номи бачаҳои қумсангир хуш омадем бародаро племен кучкар қати Сабрина як клип накади насиб боша бародарои азиз як клипи беҳтарин суруди сюрпризи калон дорем як клипи дар ҳаёт мо оли қати Сабрина ягон бор суруд хондаги нестем неки кӯшиш мекунем ки як суруди беҳтарин ва суруди челленҷ стопа бояд бо мо брорем қати клипаш фақат шумо лайк шатакати мезанен гитаракати мезанен дутор кати мезанен ки ҳамин лайк боша саломатиё чӣ хела Лайло кати уже DVD расида кучкар дар очкиёт Сабрина намон аст намоён ҳаст чихе Сабрина чихе намоён дар очкиё ака байди модар барои модаро гап нест як суруди модар мехонем баҳри модарои меҳрубоне ки дар ғарибиянд кор ва фаъолият кардестиянд барои зиндагӣ як суруди модар
یادارم مادری غمخوارا، مادری غمخوار و خوش گفتارا. هر کی باشد صاحبی عقل و تمیز، مادرش را دایما دارد عزیز. مادرم وقتی که بودم من جوان، ناگهان به ما شد و رفت از جهان. مادری دیگر مرا فرزند بخوان، وای سوزشی قلبی مرا پیوند بخوان. زنده باشه مادرای مهربان. الله یار و مددگاری هر یک و یک شما مادرای مهربان. همیشه سایبانی سری فرزندو باشین. اکا چلنج بخون. صبرین استاپ چلنج تو نمیدانی چی گپای در اینجا. برنامه ای ما و تو پریکال و تنجای در درونی ماشینی کروانای وانای. زنده باشم. ای برای شما بود نه که ای را پرش حتما میبروید نصیب. اکا چلنج بخونه و خوندم سازی خوبی کوچکار میشه. سلام علیکم اکا ваше здоровье, ты очень хороший актер. Вот я тебе говорю, я тебе тоже, вот, как тебе называется? Мехровар Расулов, спасибо за слова хорошие, спасибо очень из груд. Спасибо. Акама Мухаммадам, ай ховалин шумора эҳтиром дорум, дар ҳаққи мо дуо кунем ғарибем. Худованд ҳар як ғариба худованд дар паноҳш нигаҳдор боша ва ҳеҷ гоҳ касал нашаванд. Амин. Биги лайка. Гап нест ман лайка мегирам дар киса мемонам, айс ғалат нест. Биги лайка гап нест. Мурдум ай навистара Муҳаммад чӣ бо охи? Салом кучкар ҳами Ҳабиб бугу ташкили қарза бикна. چی؟ سلام کوچکار همی حبیب بگو تشکیلی قرشا بکنم. حبیب همی تشکیلی را خیلی وعده کده بکوخی مردمش ده دورا بمرا فایرود کو. سلام ایدانگارا کوچکار حدیثه سازی میشه و حدیثه. سلام سلام ای بچه های وحدت. خوش آمده مردمی وحدت سیتی. در یاد داری گفته بودی سلام اینامی ربانی بابا چاکوی کامارو. گفته بودم اخی در یادم هسته. سلام عزیزی بچه ای حسو خوش آمده کوچکار عاطفتی ترا انتظارم برات گپ نیست عاطفت جوست که میشوه سومی من تورا کی داد اکا روز شبگو خدم کوچکار بت منسازی برات میشورم. سلام ای حمدانی زنده باشین. من نویست مردم ای نویستنم. سلام از غریبی بچه های توجیک اکا شهری قرغان توبه. زنده باشین مردم زنده باشین. سلامتی باشه. مردم اجدتا مردم اجدتا گپ نیست میشه انا که ما اکا فهمیدم که نسبت هم دل چلنج انتظاره ما چلنج دوام میتیم و کوشش میکنیم که چلنج بهترین بگذره و کوشش میکنیم که به شما محصول شود. سلام اکا میگن یک نفر خیانت کرد دوباره نو که دوچاری خیانتش میگری. ایره چی خیلی بفهمیم؟ یا با خیانت کرد باورش نکردیم برای بگم خدمت. گپ نیست آرزوی عاشقان. زنده باش اکا. اکا سلام بگو بچه های واسه را. السلام علیکم مردمی واسه خوش آمدین. антошка کجا брат? антошка дар болои картошка 6 та 2 бор 6 та ақса зада қати картошка. антошка кujada брат. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату. сози акай кучкар сози мешава. раҳмат. чува инами мара намехонӣ? Саидов Баҳрулло. имина номта гирифтам бародари азиз. салом ай ҳамадонӣ. зинда бошин. сабрина куҷо шид? сабрина дар хонашон. ака рост шагу суми мантура ки дод мардак ворин. гуфтум ку кучкар хонда наметонӣ? ва наметонам хонда ёд бите.
ҳо мурдум ай навистара. Зинда бошен, зинда бошен ҳама каса. Бародарои азиз, илтимос бахшиш ки хай баъзе смсро хонда намешавад. Барои чӣ ки вақте ки ягон занг мешавад, яке эфир мечаспаку, нависагӣ иним боло меравад, дига уро хонда намешавад, уро поён мекунӣ, боло поён мемонад. барои ҳам қадар дӯстони азиз, ҳамеша сарбаланди хоҳонам ба ҳар яку яки шумо ина бо эфир часпид, охи нами эфир мечаспа, хонда намешавад. Салом айноми бачаҳои Кашқара. Салом айноми бачаҳои Савхози Файзалӣ, хушомаден. Салом алейкум акаи кӯчкар, барои Варзоб як суруди Варзоб барои Сабзалӣ бигӣ 20 лайк. Гап нест братҷони ман. Варзоба дара, Варзоба дара, ҳавои Варзоба дара, дилу ҷон ма мебара, Варзоба дара, Варзоба дара, Сабзалира мебара, Варзоба дара. Салом ай бухтар, хуш омаден. Кучкарбет мен салом бачаҳои айни бугу, ай одного не понимаю у тебя зрение плохо, потому что ты на очках. Да, брат. Привет ба мардуми айни. Бародарои азиз, хуш омаден. Ҳазор раҳмат барои дастгирӣ, барои лайко. Салом ай бухтар, хуш омаден. Салом айноми ваҳдатиё, хуш омаден мардуми ваҳдат сити. Меҳроб Алиев. Салом айноми Чилча. Салом ака муҳоҷирони азиз, соли навтон муборак бигин. Салом алейкум муҳоҷирони азиз, соли навтон муборак. Ҳамаш 100% ай кӯчкар, гап нест. Салом ай Чилчагам ака, як бор Кали Нуриддин Хоҷахила бугу бихандем, илтимос. Чи Хоҷахалилӣ аки хеле намешавад бародари азиз. Аку ман нахоҳам хеле бугум ки на Кали Нуриддин Хоҷахалилак ман хеле бугум ба не хеле намегум. Салом ай клуб. Салом ай клубчаи бӯстонӣ, гап нест. Нома бухон ака, гап нест. Ина Махлоли Муҳаммадҳофиз. Салом кӯчкар, ва алейкум салом ҳама каса. Хуш омаден дӯстони азиз. Раҳмат барое ки дастгирӣ мекунем, раҳмат барои ҳар як лайкотон. Спасибо. Акай кӯчкар, як дастгирӣ кунен бародаро, як ключте ва як реклама капка. Во чӣ ба? Ай куҷои кӯчкар? Ай Тоҷикистон. Салом аз тарафҳои Девонахона. Ҳаме девонаҳо ба мухлиси хитан мегӯянд ки як ғарибӣ бихона, мегӯянд гап нест. Ай мардуми ғариб, худованд нигаҳбони ҳар яку яки шумо боша. Бародари азиз, ака бугу Бохтар Дилшод и Беҳрӯз. Бохтар Дилшод и Беҳрӯз. Я чӣ мегӯм? Амира кӣ медона? Нигоҳ кӣ. А и Б сидели на трубе, А упала, Б пропала, а кто остался на трубе? Диден чистони зур медонам. ай навистана мурдем. Охир чӣ ба ман навиштагиҳои шуморо хондестам. Саломи дуруд бародар сози ака, мешава раҳмат. Салом, як маротибаи дигар менавистам, аллакай се-ду маротиба навистам. Нахондӣ, куҷо бошӣ, саломат бошӣ. Мо бачаҳои ғариб аз шаҳри Краснодар. Диловарҷон, ҳазор раҳмат. Халимов, ҳазор раҳмат бародари азиз. Бахшиш хай хонда ака. Ман гуфтам ку вақте ки эфир мечаспа, нехе сини боло мерава, ман наметавонам ура поён мекунам, гум мешава. Салом кӯчкасози. Салом акаҷон. Ключте илтимос каналмона пеш барем. Бача чихе ма ключ чанд? Салом аз номи бачаҳои Ёвонҷон сити, хуш омаден. Салом акаи кӯчкар. Карочи Чилча гуфтӣ? Ака латифа бугу. Бача ҳамон анякота бигир, ранги левени Рӯзибек шидӣ. Маям маъруфи усто, зинда бошӣ. Салом, чӣ ба ҳама комментора намехонӣ? Охир ман гуфтам чӣ хеле мешава. Салом кӯчкар, ядов некрӯз худоёр бугу ай учкун.
некрӯз худоёр хуш омадем. салом алейкум шери нар, салом ба ҳамаи бачаҳои Данғара, ай ғарибӣ ба пеш брат. Гап нест мардуми Данғара саломат бошен. Салом аз номи бачаҳои Хуросон, акай кучкар саломат бошен, хуш омаден. Кучкар брат чӣ ҳол дорӣ? Ҳичи неку, ҳаминҷо шиштем қад шумо чақчақ карда бародари азиз. ҷоник салом кучкар бародар чӣ хеле мешава раҳмат. Меҳроб Алиев 22 салом брат ва алейкум салом. ҷам тв зиндаву сарбаланду обод бошем. Салом ай жергатол. Ключи 22 мегам надорӣ? Мошин дай пага ки бинавис братҷон. салом бародар, мушкили зиндагӣ зур бозӣ кардӣ брат. гап нест, раҳмат бародари азиз. кучкар Антошка ку? Антошка дар хонашон. Акай кучкар салом созӣ мешава раҳмат. Низомиддин Валиев салом ака сози тенҷи, акай кучкар мешава раҳмат. кучкар худат да гап нест челленҷ кай аз далёни боло. зинда бошен, челленҷ мешава. салом алейкум, чӣ ба дигар челленҷ намекунем? Мекунем. салом мухлиси хитем. гап нест, зинда бошен бародари азиз, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. бачаҳои коми нависта ақл дорен ки кучкар одам ку компютер нестай ку. 50-50 хитсин. братҷон ҳамун суруди модарта бухон. нав ай кор омадам, модарма ёд кардам, ай ғарибӣ. инами як бор барои инами баъри бародари мо ки инами нав акак ай кор омадай, модари меҳрубона ёд кардай. зинда бошен барои модарои меҳрубон. یادارم مادری غمخوارا، مادری غمخوار و خوش گفتارا. هر کی باشد صاحبی عقل و تمیز، آچه جان شد دایما دارد عزیز. هر کی باشد صاحبی عقل و تمیز، مادرش را دایما دارد عزیز. هر کسی که مادرش یاد کرده، هر کسی که مادرش یاد کرده، لایک کرده ریغ نمیداریم برادر. لایک اینم یک برادرمون یوتیوب خواهش کرد که همین سرودی مادر ما کلیپ کنیم، پیشکشی بینندگان بگردونیم، یعنی که پیشکشی پادپیشکو گردونیم. گفت که یک کس در افیرش فقط همیرا خونده سه جزیر شبرو ورده التماس اکا همین سرود خودت خوب میخونی، همیرا کلیپ که ببرور ما کیف کنم. گفت همین برادر اولی همین یعنی بگیم که سپانسری کردگی نصیب باشه ما ایرا پیشکش شما میگردونیم برادرای عزیز. این سرودی مادر با کلیپش میبرویم. салом алейкум ва алейкум салом. ҳами бачаҳои Данғара, айноми Насими магазинчи салом бугу, мо ҳам ғарибӣ даем. Магазинчи салом, айноми бачакои Данғара салом. ай Грузия, бачо Грузия шуда яка چی؟ таҳвил дорад. جمهور хайр, зинда бошем. апай Сабина соз шид омад. ҳо бародари азиз, кора чӣ хела насрино хубай дига пага алло мегумта. гап нест ғариб теҷеке. салом боши ухаха. гап нест вай ухаха. акай кучкар салом аз номи бачаҳои Кангир. салом кучкарҷон сози мо бачаҳои Фархор салом бите. мардуми Фархори ассалому алейкум. зинда бошем бародари азиз. ядов зиёрат манту бугу. зиёрати манту. салом акай муҳоҷирони азиз салом. кучкарбет мемурдем айнавистара ака ҷамшед табрик кун. зодрӯз дора имрӯз айноми морам бачаҳои Зарафшон. гап нест ҷамшедҷон бародари азиз, аз номи бародармон бачаҳои Зарафшон 22 44 5 6 7 8 9 табрикат мегем. худованд ёру мададгорут боша. зодрӯзут муборак боша бародарам ҷамшедҷон. аллоҳ ёру мададгорут. ака барои чӣ ачки мемонӣ?
نه اچکی من میگیرم با بگو که چه اچکی تا گرفتی نه خیر با میمونم چه رحمت برادر برای سرودی مادر سخن رد نکردی گپ نیست اکا جان شیر بچه لایکا چپتا بزا جیب دا بزا خو دورم پگا گوشت میکنم گپ نیست رحمت акай кучкар бошигам худо барори корут кучкар ҳазор раҳмат салом айноми бачаҳои санкт петербург хуш омадем кучкар ба пеш шери нар кинои мушкили зиндагида зур бозӣ кардӣ неки бошӣ ҳазор раҳмат апай сабина соз шид омад ай больница ҳо рабонӣ братҷон раҳмат салом мошоллоҳ зинда бошен кучкар салом ва алейкум салом кучкар ба пеш шери нар кинои мушкили зиндагӣ гап не кучкар дар чашмот чияй дар чашмом чияе айнак лайкора бахшидамад гап нест салом акай кучкар мо мухлиси худатем аз шаҳри москва абубакр хуш омадем бародарои азиз салом айноми махлиол кучкар ба пеш шери нар гап нест биқаб лайкае гап нест салом ака биги лайка гап нест брат кай меброяд челленҷ стоп ба бачаҳои ҳисор интизоранд рӯзҳои наздик самия нуралиева салом садқаи овоз зуд кна бузан чӣ салом садқаи овозут қанта бизан буда хеле буда ма ким чӣ хону ба худои ачкиён камкам зрен хеле чӣ нишон медоад каҷала раҳмат барои суханҳои беҳтарин ака барои чӣ ачки мемонӣ ачки барои зебш мондагӣ менабаратам барои зебш тамом барои зеб салом алейкум акай кучкар ва алейкум салом бародари азиз хуш омадем бародари азиз зиндаву сарбаланду хонобод бошен вой салом акай кучкарҷон сози хуби бачаҳои фархор салом буте бачаҳои фархора мардуми фархор ассалому алейкум ва алейкум салом али номеро тапарто гап нест фирӯзҷон ози охири барномада мемонам охири эфирда мемонам ки барое ки ози бо номер мемонам занг мезананд мечаспам саломат бошен ҳама каса бародари азиз саломату сарбаланду хонобод бошен кучкар илтимос камта я балои камтарак бигир ҳамаш мебина бачаҳо чӣ кучкар илтимос шкамта ай болои комментар дар болои комментариҳо мондим мега шкамта ма гарданам мондагеда кучкар бачаҳо зинда бошем бародари азиз всё нормально да хорошо да всё нормально да я вот здесь сижу и комментария читаю сделаю кучкар агар имконият боша барвақт кунем эфира гап нест ҳамин эфира ҳамин интернета арзон кунан ку мо инами ай саҳар сар метем ака номерои фараҳноз ман фараҳноз надорам акай кучкар амини кулоби як салом расон дер раждени дора илтимос амини кулоби зодрӯз муборак боша бародари азизамон худованд ёру мададгорот боз ҳам як бори дигар зодрӯз муборак салом айноми бачаҳои крим хуш омадед кучкар чӣ гапаи тоҷикистонда ҳама тенҷае бародари азиз кучкар бародарҷон ина ключ 22 кадом мепурсид бутеш гап нест ҷоник 92 салом акай кучкар иттифоқ гурез зинда бошен ака мо дар ғарибием мардовия дилшод сафаров беҳрӯз раҳим муҳаммад суроб таға зинда бошен ҳама бародарои ки дар ғарибианд худованд ёру мададгори ҳар яку яки шумо боша бародарои азиз раҳмат барои лайко раҳмат барои ки вақтотона дариқ намедорем ва медорем дар эфирҳои мо иштирок мекунем эфирҳоимонро тамошо мекунем ва тамошо мекунем гуфти гапо суханҳои нек суханҳои беҳтарин менависен ҳазор раҳмат
зиндаву сарбаланду хона обод бошен. ҷони даклучут гап нест. Братан ҷавоб надодӣ, ту ё ба чӣ манда мебиёӣ ё не? Ман бародари азиз туй намегардум охи. Салом иттифоқ гурез. Салом акай кучкар, ҳамеша ба пеш зинда боши. 58 лайк. Салом ай лайк кучкар. Зинда all the way. Thank you very much. Thank you very much. Хай басай акы хорав. Гам несай нама хо мерам. Салом алейкум кучкар. Ва алейкум салом. Бос салом алейкум брат. Сози хуби зинда боши брат. Ҳама вақт тамошот мекунам видеоҳота. Ҳазор раҳмат. Бос R07. Худованд ёру мададгори ҳар яко яки шумо бошад. Инҷо як казак ҷангам кардам мега ки як басай рав хо кун. Барам қадар гапи бародара рад намекунем. Худованд ёру мададгори ҳар яко яки шумо бародари азиз, бародаре ки дар ғарибиян, модарое ки дар ғарибиян, худованд ба ҳамаи шумо сабру қувват бита. Иншалло ба хоси Аллоҳи меҳрубон ба ватани азиз, ба пеши падару модар, зану фарзанд бармегардем. Омин, омин, омин. Ҳазор раҳмат барои тамошо, ҳазор раҳмат барои подписчикои ки моро дастгирӣ мекунанд ва ҳазор раҳмат барои лайко. Зур